пэм они исползуют своих целях сил международного терроризма и экстремизма вазорати мудофиаи русия оид ба пешгирии мудохилаи ҷангиён аз шимоли вилоятҳои афғонистон ба минтақаи ҳампаймонони созмони амнияти аҳди дастаҷамъӣ дар осиёи марказӣ чораҳо меандешад иброз намуд сардори хадамоти низомии рус сергей шойгӯ дар баромади худ рӯзи сешанбе дар ҷамъомади навбатию вазирони мудофиавии аъзоёни ташкилоти ҳамкориҳои шонхой дар шаҳри пекин бинобар ин баъзаҳои ҳарбии рус дар тоҷикистон ва қирғизистон бударо дар ҳолати тайёр бурдан нигоҳ доштан талош меварзем инчунин бо яроқу аслиҳаҳо ва техникаи ҳарбии пешрафта муҷоҳозонида мешавад ба ҳамкорони худ дар минтақа барои устуворгардонии имкониятҳои низомии қувваҳои мусаллаҳ барои якҷоя истифода бурдан кӯмак мерасонем қайд намуд шайгу шайгу ёдрас намуд ки моҳи марти соли ҷорӣ дар тоҷикистон ва қирғизистон омӯзиши зиддитеррористии дастаи ситодӣ гузаронида шуд моҳи сентябр бошад омӯзиши ҳамкоронаи исиқкӯл зидди террор 208 бо истифодаи қӯшнҳои гуногуни низомӣ ба нақша гирифта шудааст моҳи октябр як қатор омӯзишҳои ҳамкоронаи созмони амнияти аҳди дастаҷамъӣ гузаронида мешавад ҳамаи ин пай дар пай дар шаҳрҳои қазоқистон қирғизистон русия ва тоҷикистон дар асоси як лоиҳа шуда мегузарад гуфт ӯ ёдрас мекунем ки яке аз намудҳои мустамликакунӣ ин мустамликаи ҳарбӣ мебошад ки аз тарафи русия дар кишварҳои осиёи марказӣ бо баҳонаҳои таъмин намудани бехатарии ин кишварҳо карда мешавад аз ин рӯ маскав маҷбур аст ки баҳонаҳои гуногунро эҷод намояд то ин ки бо баҳонаҳои зерин баъзаҳои ҳарбӣ ва нуфузи худро дар минтақаҳои кишварҳо инчунин дар тоҷикистон нигоҳ дорад